салом дӯстон, ба фикри шумо дар ҳамин шабу рӯз футболбози қиматтарин кист? Стерлинг, Кен, Мбаппе, шояд Месси ва Роналду бошад? Не, аз ин нафарон бозингарони пурарзиш нестанд. Пойгаи трансфермаркет ки самти асосии он нархи бозингарон ва трансфери онҳост, исми пурарзиштарин бозингаронро ба таб расон. Бозингари қиматтарини сайёра айни ҳол дар дастаи Реал Мадрид бозӣ мекунад. Ки будани бозингари аз ҳама пурарзиш дар ҳамин шабу рӯзро донистан хоҳед? Видеои моро то охир тамошо кунед. Дӯстон, топ чемпионатҳои аврупоӣ баъди танаффуси зимистона баргашта истоданд ва моро рақобатҳои ҷолиби интизор аст. Дар Германия Бавария кӯшиш мекунад ки қаздии худро аз Боруссия бигирад баъди мағлубияти 5-0. Барселона ба меҳмонӣ Гранада меравад. Реал бозии мушкил бо Валенсия мегузаронад. Оё шогирдони Анчелоти метавонанд се холро ба даст оранд? Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё. Вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ҳамаи маълумотҳо дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Филиппи Каутиньо, ин номро фаромӯш накардаед? Агар аз ёдатон чунин ном бозингар баромада бошад, шуморо гунаҳгор карда нашояд. Ҷурми асосӣ бар дӯши худи Каутиньо мебошад. Ӯ бо бозиҳои заифаш аз ҳайати асосии Барса кайҳост ки берун гаштааст. Каталония ӯро бо нархи 140 миллион евро харида, айни ҳол кӯшиш доранд ки ҳарчи зудтар аз ӯ халос шаванд ва барои фурӯхтани бозингари бразилӣ ҳадди аққал чанд миллионро ба даст оранд. Тибқи хабарҳо, Каутиньо метавонад ба Премер-лигаи Англия баргардад. Дар бораи бозгашти ӯ ба Ливерпул умуман гапе нест. Ливерпул ба ӯ ниёзам надорад, аммо легендаи Ливерпул ӯро ба назди худ ҷеғ задани аст. Гап сари Стивен Ҷеррард меравад ки айни ҳол дар дастаи Астон Вилла ба ҳайси сармураббӣ кору фаъолият дорад. Бозингари бразилӣ метавонад ҳайати Бирмингемиро қавӣ гардонад. Мумкин ки дар вақти запс кардани ин видео Каутиньо расман ба Астон Вилла гузарад. Гуфта мешавад ки дар равзанаи зимистонаи трансферӣ гуфтушунидҳои Барса ва Астон Вилла эҳтимолан бо муваффақият анҷом ёбанд. Ҷеррард ба хатти нимҳоя диққати зиёд медиҳад. Вингери мисли Филиппе ин мавқеи майдонро қавитар кардан метавонад. Аз ин рӯ гуфта мешавад ки ин хабарҳо асоси воқеӣ доранд. Аз Англия як дастаи дигар ҳам талабгори футболбози бразилӣ мебошад. Ин клуби Ньюкасл аст ки бояд барои нигоҳ доштани рохати Премер-лигаи Англия дар равзанаи зимистона бозингарони сатҳи миёна ва хуб ба ҳаяташ ҷалб намояд. Тибқи хабарҳо, Каутиньо аз ин пешниҳод даст кашидааст ва аммо кор бо Ҷеррард метавонад карьераи Филипперо такон бидиҳад. Бе ҳамин ҳам ӯ дар Барса нолозим аст. Дар Астон Вилла ҳадди аққал ба майдони футбол ворид мешавад. Норозигиҳои Криштиану Роналду дар дастаи Манчестер Юнайтед рӯз то рӯз бештар шуда истоданд. Ҳамлагари португалӣ эҳтимолан баъд аз анҷоми мавсими ҷорӣ аз сафи девҳои сурх меравад. Сабаби инро расонаҳо дар норозӣ будани Криш аз мавқеи худ дар ҳайати дастаи шаҳри Манчестер мегӯянд. Ҳамакнун Криштиан он нафаре нест ки ҳама дӯсташ медоранд. Дар Англия танқиди бозингарон аз он замоне ки Роналду рафта буд ва дигар бора баргашт ба маротиб бештар шудааст. Имрӯза барои дилхоҳ амали кӯчак метавонанд пуху прахи бозингаронро дар нашрияҳои варзишӣ бароранд. Барои мисол, баъд аз бохти Манчестер Юнайтед нарафтани Криштиану ба назди мухлисонро собиқ бозингари МЮ Гари Невил танқид кард. Сабаби дигари тарки эҳтимолии Англия он шуда метавонад ки Роналду ба муваффақияти даста боварӣ надорад. Бозингари португалӣ бар он андеша аст ки Манчестер Юнайтед дар охири мавсим ба Лигаи Чемпионҳо роҳ намеёбад. Роналду бошад мехоҳад чанд соли дигар дар мусобиқаи бонуфстарини бошгоҳӣ рақобатпазир бошад. Дар расонаҳо варианти баргаштани ӯ ба Реал гуфта мешавад, аммо ин бозгашт вуҷуд дошта наметавонад. Дар Мадрид Роналдуро дӯст медоранд, аммо ӯ ба ҳайси легендаи даста танҳо ҳамчун таърих ва гузашта ёд мешавад. Мадридиё бошанд самти дигари пешрафтаро интихоб намуданд. Он ҷо Мбаппе ва Холландро интизоранд, на ин ки Роналдуро. қиматтарин бозингари ҷаҳон Жуниор эътироф гардид ки трансфермаркет нархашро 166,4 миллион евро арзёбӣ мекунад. Футболбози ҷаҳони бразилӣ имсол тавонист ба арзиши худ чандин миллионро замъ кунад. Ин бар ивази бозии хубаш фароҳам омад. Дар баробари Бензема футболбози ҷаҳони бразилӣ бо бозиаш дар дили ҳимоятгарони рақиб пеш аз бозиҳо тарасро ҷо медиҳад. Баъд аз Винисиус бозингаре ки нархи гарон дорад, Филип Фоден аз Манчестер Сити мебошад. Ин ҷаҳони англик 152,6
78 миллион евро арзиш дорад. дар бораи таваҷҷӯҳи дастҳои дигар ба Фоден хабарҳо тақрибан нестанд. ҷои ӯ бад нест. Фоден ба ҳайси дастпарвари футболи Манчестер Сити худро ояндаи ин тим мебинад. дар зинаи сеюм бо нархи 142,5 миллион евро ҳамлагари Боруссия Дормунд Эрлинг Холланд қарор дорад. барои харидани ӯ дастҳои бузургтарин муборизаи худро идома медиҳанд. ин набарди онҳо тобистони соли ҷорӣ шиддат хоҳад гирифт. 133,9 миллион евро чунин арзиш дорад бозингари ҷавони Манчестер Юнайтед Мейсон Гринвуд. ӯ дар мавсими ҷорӣ вақти камтари бозӣ дорад, аммо дар вақтҳои зарурӣ худро беҳтарин нишон медиҳад. ҳамчунин дар даҳгона Юлиан Виртс, Ҷуд Беллингем, Алфонсо Дэвис, Рубен Диаш, Педри ва Фрэнки де Йонг қарор доранд. танҳо ду бозингари 19-сола Юлиан Виртс ва Беллингем дар топ 50 қарор доранд. шумо пурсон мешавад ки Месси ва Роналдо дар куҷоянд? дар ҷавоб танҳо ҳаминро хоҳед шунид ки Криштиано ва Лео ҳатто дар топ 100 қарор надоранд. айни ҳол нархи ин ду легенда аз 50 миллион евро камтар мебошад. ба ҳамин том дӯстон боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хайр дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.